шумо метавонед ки аз VPN истифода бубарен, доштани регистратсия мебошад. вақте аз Россия меброен шумо баъди 3 моҳ бояд ки ворид бишед. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. як информатсияи муҳима бо диққат гӯш кунед. ҳамин нафарҳое ки айни ҳол мара тамошо кардесен, агар ки шумо бихоҳен соҳиби 70 дона падарка бишен, ҳамин комментарияи видеоро бубинед, номери WhatsApp закрепит кардагиай дар телефонтон сахранид кунед ва дар WhatsApp салом бинависонед. видеоҳои моро 30-40 ҳазор одам тамошо мекунанд. ақаллан нимити як дастгирӣ ки аз ҳамаи шумо миннатдор мешавам. хоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо оиди баста шудани шабакаи YouTube дар Федератсияи Русия. бисёр сару садоҳо аллакай дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шудааст. мо тақрибан як моҳ пеш дар ин мавзӯъ видео карда будем ва гуфта будем ки дар моҳи август шурӯъ карда дар чандин шаҳрҳои Федератсияи Русия кор кардани YouTube аллакай суст мешавад ва дар муддати 2 моҳ бояд ки шабакаи YouTube дар Федератсияи Русия баста шавад. аз ин рӯ нафарҳое ки мехоҳед шабакаи YouTube-а тамошо кунед, худтон медонед ки ба монанди Instagram хеле ки дар Федератсияи Русия блокировкаш кардагиянд, нафарҳои хоҳишманд бо тариқи сайти VPN мегиранд, истифода мекунанд. ва YouTube-он ҳамин гуна мебошад. чандин роҳҳоиш ҳастае ки шумо метавонед тамошо кунед ва истифода бурдан бигирен. ин танҳо дар Федератсияи Русия ба назар мерасад. ва дар ин бора қайд карда гуфтанд ҳукуматдорони Федератсияи Русия ки чанд сол пеш қабл ин кор ба роҳ монда шудагӣ буд ва ин душворӣ роҳандозӣ шудагӣ буд. айни ҳол ҳамин чизам времени мебошад ва мумкин дар ояндаҳои наздик боз аз сари нав бо суръати баланд кушодаш кунанд. лекин ҳозирашда иш аниқ нестае ки дар оянда кушода мешавад ё ин ки не. ба ҳамин хотир нафарҳое ки дар Федератсияи Русия қарор доред ва бихоҳед ки YouTube-а истифода бурдан бигиред, тамошо кунед, шумо метавонед ки аз VPN истифода бубаред ва озодона ҳамин сайтҳоро ба монанди Instagram тамошо кардан бигиред. сабабаш номаълума ки барои чӣ баста шудагиай, лекин барои ҳамаи шаҳрвандо пешакӣ огоҳ карда буданд. яъне тақрибан як моҳ мешавад ки гуфта буданд ки YouTube дар Федератсияи Русия коркуниш мушкил мешавад, суръаташ паст мешавад ва баъди паст шуданаш оҳиста оҳиста дар тамоми шаҳрҳои Русия ин шабака маҳкам карда мешавад. хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, мо хостем ки имрӯз дар ҳамин бора боз як видеои дигар кунем ва ба маълумоти шумо бирасонем ки ин чиз аллакай ина ба ҳамаи мо шумо маълум шудак. акнун комментарияҳои шуморо мехонем. ягон таи шумо агар бихоҳед ки аз шаҳри Питер ба шаҳри Москва бо тариқи такси бо нархи арзон биёед, рақамошон дар рӯи экран меброяд, занг занед, аз номи мо гап занед, шуморо бо нархи арзон аз Питер ба Москва мебиёранд. мошинои комфортни ва замонавӣ хати. як кас нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, меган регистратсия дар Россия аз байн рафтае. ҳамин гап асос дорад ё ин ки не? не, ин гап асос надорад. шаҳрвандони хориҷӣ уҳдадор ҳастанд ки дар Русия яке аз қонунҳое ки бояд ҳатмияи риоя карданаш доштани регистратсия мебошад. як кас нависондае ки кадоме времени регистратсия дорад, ҳамурам аннулировад мекунанд. дар мавзӯи аннулировад кардани паспортҳои Федератсияи Русия дар унҷа нашрияда омадагие ки касе дар учёти военӣ намемонад, новобаста аз регистратсияш паспорти ӯро аннулировад мекунанд. собир нависондае: салом акаи Сорбон, рӯзи эфира аниқ кардем шумо? бале бародарое ки дастгирӣ кардан мехоҳем ё ки дастгирӣ кардем, мо рӯзи эфира аниқ кардем. дар канали Сомониён мегзара. касе ки мехоҳад дастгирӣ кунад, як бори дигар комментарияро бубинед ва саҳми худтонро бигзоред. дар ҳамин видео ҷамъбаст кунем амира. як кас нависонда: ассалому алайкум ака, ман аз Россия як моҳ шид омаданма. ман метавонам бо ба Россия бирам? патент карда метавонам? агар ки ягон нарушение надошта бошӣ, бале метавонӣ. лекин ҳозир дар фурудгоҳҳои Русия як чиза причина кардаистанд ки вақте аз Россия меброед шумо, баъди 3 моҳ бояд ки ворид бишед. ҳамин хеле мисолу причина шудаистае ва одаморо аз рейс гардондаистанд. як кас нависондае ки ту изо намекашӣ, ҳама вақт дурӯғ мегӣ. изо намекашӣ. ту изо намекашӣ. вақте ки ман дурӯғ бугум, агар видеоҳои мара тамошо мекунӣ. ма барои одамои баақл, барои одамои баандеша чандин бора гуфтагием ки мо ҳар чизе гап мезанем
дер ё зуд ҳамун чиз қабул мешавад ё ки тасдиқ мешавад, умуман амал мешавад. мо ҳеҷ вақт аз пеши худмон мисли баъзе бадбахтҳо дуруға гап намезанем. Аву касое ки ба барномаҳои мо боварӣ надоранд, хубаш тамошо накунед, хубаш канали моро удалит бикунед. Як каси дигар нависондае ки ассалому алайкум акаи Сорбон. Дар Тоҷикистон телефонро ба қайд мегиранд. бале, ҳар нафаре ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид мешавад ва телефонош ки якмин бор ворид шидаиста боша агар, бояд ҳатман ӯро ба қайд бигиранд. Дар ҳолати ба қайд нагирифтан, пас аз як моҳ ҷои слоти симкартамонӣ аз кор мемонад ва дигар симкарта истифода бурда наметонед. Як каси дигар нависондаи акаи Сорбон. Саволи мада ҷавоб гардонен зарур аст. Агар аннулировать шуда боша патент, метавонед ки дар дигар регион патент кунед. Не. Вақте ки патент аннулировать мешавад, шумо то муддати 1 сола наметавонед ки ҳуҷҷат биспоред барои гирифтани патент. Як кас нависондаи бетиам ин чизои гуфтагитам медонем. Ягон гапи маънедор гап зан. Дар назарат гапи маънедор набоша агар тамошо накунӣ видеоҳои моро. Ҳеҷ каса маҷбур намекунад ки барномаҳои моро тамошо кунад. Одам мехостагӣ худаш тамошо мекунад. Як каси дигар нависондаи салом акаи Сорбон. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳозир сар шудааст ё ин ки не? Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ призови тирамоҳӣ 1 октябр сар мешавад ва то 27 ноябр давом мекунад. Ҳозир даъваткунӣ ба хизмат нестае айнаш. Тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.